ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарон ва хоҳарони аҳли ислом ва ҳаводорони шабакаи корвони умора, бар ҳамаи шумо маълум аст, як бадбахти лаъине ки худовандро, паёмбарро, модарамон Оишаро ҳақорат карда буд, даштномҳо карда буд, нисбати ӯ наворе карда будам. агар аҳамият дода бошед, дар ҳамон ҷо як расм мегузоштам, гуфтам ки ана ҳамин ҳамон бадбахте аст ки худоро ҳақорат карда буд. рости бародарони азиз, вақте мо бо ӯ ҳамсӯҳбат шудем, вақте баъд аз ин навор ҳазорҳо нафарҳо бар ман занг заданд, гуфтанд ту исбот карда наметавонӣ, наход марди мусалмон, яъне фарзанди тоҷик чунин ҳақоратҳо кунад. аммо вақте касоне ки бо ҳамон бадбахти лаъин гап заданд ва баъдан фаҳмиданд ки дар ҳақиқат даштномҳои ӯ ҳама ҳақорату ҳама даштномҳо, ҳама суханҳои қабеҳе ки нисбати худову паёмбару модарамон Оиша гуфта буд, ҳақиқат дошт ва бар ман гуфтанд ки дар ҳақиқат ӯ лаънатӣ худозада будааст. аммо бародарони азиз, аз шумо хоҳиш мекунам ки ин наворро ба ҳама бирасонем, то ин ки барои як коре ки мо кардем, вақте аз ӯ бадбахт пурсидам ки сурата равон ку, ӯ бар ман суратҳои худро равон кард, яъне суратҳои дигар касро равон карда будааст. ин шахсе ки шумо мебинед Сомон ном дорад, яъне Сомон Сафаров. албатта дар ҷои ман дигар шахс ҳам мешуд, бояд чунин корро мекард. ростӣ ман намедонистам ки ӯ дурӯғ мегуфтааст, вале вақте ба профил дохил шудам, суратҳои ҳамин ҷавоне ки шумо мебинед ҳамонро дидам ва фикр кардам ки ҳамин ҷавон ҳамон аст. аввалан ман бахшиш аз ин бародар мекунам ки манро бубахшад, зеро нофаҳмида ин корро кардем. ростӣ дар ҷои ман ҳама мешуд, бояд чунин корро мекарданд. ва баъдан аз он касоне ки нисбати ин бародар даштномҳо заданд, аз шумо хоҳиш мекунам ин наворро ба дигарон бирасонед, то ин ки бидонанд ин бародармон коре накарда аст ва гуноҳе надорад. дӯстони азиз, албатта бисёре шумо маро ҳақорат кардед, даштном кардед, хуб қабул. аммо ногуфта намонад ки бо ҳамон ҷавон вақте шумо суҳбат кардед, ҳар он сабте ки гузоштам, ростӣ дар як гурӯҳе буд, дар гурӯҳ 900 нафар буд, онҳо шаҳид буданд. ман исбот карда метавонам ки оё дар ҳақиқат ҳамин ҷавон ҳамин суханҳоро гуфт ё ин ки не, ҳамон лаънатие ки нисбати худованд чунин суханҳоро гуфта буд, на оне ки шумо дар рӯи экран мебинед. бародари азиз ва бародари аҳли ислом, Сомонҷон, аз шумо маъзарат мехоҳам, чун худованд маро бубахшад, зеро коре кардем нисбати шумо ҳамчун тӯҳмат буд. аммо рости гап, ман намедонистам ки ин кори кардаи ман ва намедонистам ки дар ҳақиқат ин расм шумо нестед. аммо вақте ман профилашро дидам, рости сурати ва расми шумо буд ва барои ҳамин имрӯз ки шуморо ёфтам дар контакту дар инстаграма ва навор кардам, то ин ки дигарон бохабар шаванду ва бинанд дар ҳақиқат шумо бегуноҳед. аммо кӯшиш кунем ӯ лаънатиро дастгир кунем ё ин ки пайдо кунем, боз хуб мешавад.